салом дӯстон, имрӯз як мавзӯи ҷолибро интихоб кардем, ки имрӯзҳо, яъне дар байни ҳамаи ҷавонони имрӯза мавзӯи даркорӣ шудааст, яъне онҳо ҳамавақт дар ҷустуҷӯи ин мавзӯъ ҳастанд. яъне аз духтурон суолҳо мекунанд, ки мисол ҳамин кор шуданаш мумкин аст ё не. яъне ин мавзӯъро интихоб кардем. ин мавзӯи интихоб кардагии ҷолиби мо имрӯза ки ба шумо гуфта мегузарем, ин мавзӯъ ин аст, ки калон кардани узви мардонагӣ, яъне калон кардани олоти таносул калон мешавад ё не, дар ин бора гуфта мегузарем. бародарон, имрӯзҳо дар ҷомеа ҳастанд гурӯҳи духтуроне, ки мегӯянд узви таносул, яъне узви мардонагӣ дар даврони инкишофи наворасӣ, яъне инкишоф наёбад, калон нашавад ва баъдан он ҳеҷ гоҳ калон намешавад мегӯянд. ва баъзе духтурон, яъне гурӯҳи духтурони дигаре ки ҳастанд, мегӯянд, ки узви мардонагӣ дар ҳама сину сол калон шуданаш мумкин аст. яъне чӣ хеле ки дар мо маълум аст, дар байни ҷавонон имрӯзҳо ба мисли титангел, эпимедиум нипаста чӣ қадар, яъне дар байни онҳо ин паҳн шудагӣ аст, ки мисол титангел дар як ҳафта намедунам 2 сантиметр ё ин ки набошад 5 сантиметр метавонад ки олоти таносул, яъне олоти мардиро калон кунад. яъне бародарон, ман мутмаин мегӯям, ки ин ҳамаш гап аст, ин барои пулкоркунӣ мебошад. яъне титангел ва эпимедиум нипаста наметавонад ки узви мардонагиро калон кунад. яъне дар ахир чӣ гуфтаниям, узви мардонагӣ, бародарон, калон мешавад. яъне ман аз чӣ сабаб мутмаин гуфта истодаам, ки ҳозир як мисоли оддӣ ман ба шумо меорам, яъне шумо худатон хулосагирӣ менамоед аз ин. яъне узви мардонагӣ ба мисли узвҳои дигари мо, яъне аз мушак ва рагҳои хунгард ташкил ёфтааст. чӣ хеле ки имрӯзҳо мебинем дар ҷомеа ҷавононе, ки мисол дастони борик доранд ё ки мушакҳои қавӣ надоранд, онҳо рафта дар толори варзишӣ машқу тамрин мекунанд, мушакҳои худашонро инкишоф медиҳанд. мебинед, ки мисол дастонашон ғавз шуд ё ин ки набошад дастонашон, яъне мушакҳояшон инкишоф ёфт. ба ҳамин хотир чӣ гуфтаниям, яъне узви мардонагӣ аз мушак иборат аст. яъне ҳаст якчанд машқу тамринҳое ки мо оҳиста оҳиста, яъне онро иҷро намоем. узви мардонагӣ бе дору, яъне чӣ хеле ки гуфтем, бе ҳамун эпимедиум нипаста ё ин ки набошад титангел, бе ҳаминҳо ҳам калон шуданаш мумкин аст. ҳозир ман инро ба шумо исбот кардан мебароям. яъне шумо бо диққат тамошо кунед, гӯш андозед. яъне чӣ хеле ки ман ба кадом равише онро ба шумо нишон медиҳам, ҳатман ба ҳамон равиш шумо иҷро кунед онро. яъне шумо ҳамон хулосаи даркории худатонро, яъне аз ҳамон якум рӯзе ки шумо мисол ҳамин машқу тамринро мекунед, дар ҳамон дақиқа шумо мебинед, ки яъне калон шудани узви мардонагиро ҳис мекунед. шумо ба чашмони худ мебинед, ки узви мардонагӣ дар ҳамон ҷо мисол варам мекунаду калон мешавад. бародарон, чӣ хеле ки гуфтем, ҳозир ман ба шумо ана ҳамон машқу тамрине ки барои узви мардонагӣ мегузаронед, ман онро оҳиста оҳиста ба шумо нишон медиҳам. шумо бо диққат тамошо кунеду ба ҳамон равише ки ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам, ба ана ҳамон равиш ин машқу тамринро гузаронед. яъне инро дар кадом вақт мегузаронед? Дар ҳамон вақте ки яъне узви мардонагии шумо разлабица бошад, яъне ки хоб бошад. ана ҳамон вақт ки ин машқу тамринро гузарондед, шумо натиҷаи даркориро мегиред. яъне ин чӣ хел мешавад? масалан, вақте узви мардонагии шумо хоб аст, яъне бо ин даст, яъне аз бехи узви мардонагӣ медоред, ин ду ангуштро зер мекунед, каме зер мекунед, аз ҳад зиёд не, яъне барои он ки мисол ба рагҳои хунгард осеб нарасонед, яъне ба узви мардонагӣ осеб нарасонед. ин ду ангуштро зер мекунеду
оҳиста оҳиста инро ба боло меоред. ана ҳамин хел бо ҳамин равиш меореду, яъне то ана ҳамин сарак омадед, сараки узви мардонагӣ омадед, меистед дар ҳамин ҷо. Ин ду ангуштро суст намекунед, яъне сар намедиҳед, яъне бо ин даст боз аз бех медоред. ин ду ангуштро зер мекунеду ва баъдан ин дастро мегиред. вақте ин ду ангуштро зер ки кардед, баъдан ин дастро мегиред, боз ин дастро ана ҳамин хел бо ҳамин равиш меоред, яъне инро овардед, боз бо ҳамин равиш ин дастро инро яъне шумо зер ки кардед, баъдан инро мегиред. яъне ин машқро барои чӣ мегузаронед? ҳозир ман ба шумо инро равшантар карда мефаҳмонам. яъне ҳангоме ки чӣ хеле ки гуфтем, яъне узви мардонагӣ аз мушак ва рагҳои хунгарди зиёд иборат аст. яъне дар ин ҷо, яъне дар дохили мушакҳо ҳазорҳо микрокаплярҳо ҳаст, яъне каплярҳои хурде ки ҳаст, дар дохилашон хун ҷорӣ мешавад. вақте бародарон шумо аз бех ана ҳамин хел зер мекунед, яъне хуне ки дар дохили ин каплярҳо мавҷуд аст, шумо онро оҳиста оҳиста ҳамаи он хунҳоро ба боло меоред. хунро ана ҳамин хел ба боло меоред, яъне каплярҳо диаметрашон хурд аст, яъне дохили раг хурд ки ҳаст, яъне аз ин ҷо шумо бо фишор хунро меоред, яъне хун ки дар дохилашон зиёд мешаваду девораи каплярҳо яъне ёзиш медиҳад, яъне калонтар мешавад, диаметрашон калонтар мешавад. шумо ҳар рӯз ки ана ҳамин машқро кардан ки гирифтед, диаметри каплярҳо калон ки шудан ки гирифт, ана шумо мебинед ки натиҷаи дилхоҳ ба шумо медиҳад, яъне узви мардонагии шумо рӯз то рӯз инкишоф ёфтан мегирад, яъне калон шудан мегирад. ана ин машқро ба кадом яъне реҷа бояд шумо гузаронед? шумо мисол дар аввал дар 3 рӯз як маротиба ки кардед ва баъдан дар 2 рӯз як маротиба мекунед ва баъдан оҳиста оҳиста ҳар рӯз, яъне ин машқро 10 маротиба бо ин даст, 10 маротибаи дигар бо ин даст дар як кардан ва баъдан 10 дақиқаи дигар мисол истироҳат мекунед, 10 дақиқаи дигар меистеду ва баъдан боз як маротибаи дигар мекунед дар як рӯз. ана ҳамин корҳоро ки кардед, шумо натиҷаи дилхоҳро мегиред. ҳатман мебинед ки узви мардонагии шумо инкишоф меёбаду калон мешавад. бародарон, ин машқе ки ҳозир ман ба шумо нишон додам, ҳатман ана ҳаминро, яъне ана ҳамин машқу тамринро гузаронед дар узви мардонагии худ, яъне натиҷаи дилхоҳе ки шумо мехоҳед онро мебинед. ҳатман инро истифода баред. яъне чӣ хеле ки дар пеш гуфта гузаштам, яъне титангел ё эпимедиумни паста, яъне ба инҳо бовар накунед, инҳо ба организми шумо зарар мерасонад. ягон натиҷаи дилхоҳ шумо аз ин гирифта наметавонед, баръакс ин зарар мерасонад ба узви мардонагии худатон, ё ин ки набошад ба системаи ҳамон мардонагӣ зарар мерасонад. метавонад ки гармонҳои мардонагии шуморо вайрон кунад, ё ки набошад ба ягон бемориҳои дигар оварда расонад. яъне ҳозир ки ман ба шумо нишон додам, ҳаминро ҳадди ақал як бор истифода баред. ин мисол ба шумо безарар аст, ин табиӣ аст, мисол ягон доруворӣ нест, ба чӣ хеле ки гуфтем ягон паста нест. ин табиӣ аст, як бор истифода баред, яъне натиҷаи дилхоҳе ки шумо мехоҳед ҳатман ба даст меоред. яъне ҳаст бозу узви ҳамин мардонагиро калон кардан бо роҳи ҷарроҳӣ мешавад, бо роҳи ҷарроҳӣ калон кард, локин аз 1 то 3 сантиметр метавонед ки шумо онро калон кунед бо роҳи ҷарроҳӣ. ва бо дигар усул бошад, бо роҳи чӣ хеле ки гуфтем доруворӣ, ё ин ки набошад ҳамон пастаҳое ки номбар ки кардем, бо ин усулҳо шумо калон карда наметавонед, баръакс ба организми худатон зарар мерасонед.